Тоҷикистон даъвати баҳории ҷавонон ба сафҳои артиши миллӣ оғоз гардид. Тибқи фармоне ки онро раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз 19 феврал имзо кард, даъвати баҳории ҷавонон ба артиш то охири моҳи май идома мекунад. Бино ба ин фармон ки дар сомонаи расмии президенти Тоҷикистон нашр гардид, ҷавонони аз 18 то 27 сола ки асоси қонуние барои озод шудан аз хидматро надоранд, ба сафҳои нерӯҳои мусаллаҳ ҷалб мешаванд. Дар Тоҷикистон хидмат дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ барои мардон ҳатмист ва барои саркашӣ аз он ҷарима ё то 2 сол зиндон пешбинӣ шудааст. Даъвати ҷавонон ба артиш ки дар баҳору тирамоҳ оғоз мешавад, ҳамасола бо сару садо дар бораи ҷалби маҷбурӣ ё аблағ ҳамроҳ аст. Як сабаби аслии сарпечии ҷавонон аз хидмати ҳарбии ҳатмии 2 соларо ба бадрафторӣ дар бархи воҳидҳои низомӣ меноманд ки гоҳҳо бо фавт ё маъюб шудани сарбозон меанҷомад. моҳи март фирдавс ҳаётзода, додситони нави ҳарбӣ, дар ҳамоише дар вазорати дифои Тоҷикистон хост ки аз шеваҳои ғайриқонунии ҷалби сарбозон ба артиш пешгирӣ шавад. Дар ҳамин ҳол, дар даъватҳои гузашта баъзе аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ҳанӯз дар рӯзи аввали даъват аз иҷро шудани нақша хабар медоданд.